Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Боз ҳам ҷавоб ба саволҳои комментария аст. кӯшиш мекунем боз ҳам ҷавобҳои муфид ва дастрас ҷавоб бидиҳем. салом, ман зан ҳастам. Ман доимо дӯстдоштаамро хоб мебинам. аввали хобам бо ман ҳаст, вале вақте ки хобам қариб анҷом меёбад, ӯ меравад. илтимос, ҷавобашро интизорам. Ман қариб ҳар шаб ин хобро мебинам. салом бародарҷон, илтимос хоби маро мегуфтед. ман ду бор шуд ин хобро мебинам. ман 20 сола, зан надорам. хоб мебинам ки соҳиби бача шудам. чӣ маъно дорад? дар хоб оши палав чӣ таъбир дорад? манораи баланд дар хоб чӣ таъбир дорад? илтимос ҷавоб бидиҳед. салом, дар хоб дидаам дарёро гузаштам. чӣ таъбир дорад? салом, дар хоб дидаам хона гирифтам. чӣ таъбир дорад? илтимос ҷавоб бидиҳед, хурсанд мешавам. яъне ин саволҳое ки дар комментария ба мо омад, бо иншоаллоҳ ба хоти худо ҷавоб мегардонем. яке аз дӯстони мо хобе дидааст ки аз дарьё мегузарад ва пурсидааст, аз дарьё гузаштаам чӣ таъбир дорад? албатта дарьё дар хоб лутфу эҳсони аллоҳ хайру баракат аст. агар дарьёро бо воситаи купрук бигзарӣ, ба сафари роҳи дур баромадан аст. пурсидааст хона дар хоб чӣ таъбир дорад? хона дар хоб ба маънои занест ки шавҳари худро паноҳгоҳ медиҳад. нафаре ки дар хобаш аз хонаи хурд мебарояд, аз ташвишу изтироб раҳоӣ меёбад. агар нафаре дар хоб хонаи худро калонтар бубинад, давлату дороии худро афзун мегардонад. хонаи ношиносро дар ҷои бегона хоб дидан маънои онро дорад ки хонаи шахси чунин хобида дар охират чунин хоҳад буд. хонаи шинос дар хоб ҳаёти осоишта аст. нафаре ки худро дар хонаи ошино хоб мебинад, давлату дороияш ба андозаи ҳамон хона афзун мегардад. дидани хонаи вайрона аз нобуд гаштани молу мулки инсон дарак медиҳад ки бо сабабҳои амалҳои нодурусти инсон сар мезанад. андозаи хонаи ошноеро дар хоб аз будаш бештар дидан маънои афзун гаштани давлатӣ аст. худро дар хонаи ношинос дидан хабари хуш шунидану аз беморӣ шифо ёфтан аст. ба хона даромадану дарро аз паси худ сахт пӯшидан маънои онро дорад ки аз содир намудани гуноҳ худдорӣ мекунӣ. дар хоб хона сохтан нишонаи нек аст. хонаро шикастан бо бадӣ рӯбарӯ шудан ва беинсофӣ аст. нафаре ки дар хобаш ба хонаи шиноси худ медарояд, аз сиру асрори ӯ бохабар мегардад. нафаре ки дар хобаш хона мехарад ё ба ӯ хона тӯҳфа мекунад, ба сафари роҳи дур мебарояд. нафаре пурсидааст оши палов дар хоб чӣ таъбир дорад? шумо вақте ки комментария мекунед бо диққат бошед, яъне хубтар баён намоед. аввал пурсед дар нисфи рӯзӣ аст ё шуморо даъват мекунанд ё худ мепазед. аввалан хубтар фармонед. ҳозир ман таъбир мекунам, намедонам кадомша таъбир кунам. шуморо фарёд мекунам мехӯред, ягонҷо даъватӣ мешед ё худ мепазед мехӯред. инашам ман хубтар намедонам. барои ҳамин ман ҳозир оши палова таъбир мекунам. як камтар барои худ хубтар маълумот меёбӣ, лекин агар боз дурусттар фаҳмонӣ, боз дурусттар барои ту мефаҳмонам. гуфтааст оши палов дар хоб чӣ таъбир дорад? албатта ба мо маълум аст оши палов аз биринҷ омода мешавад. мегузарем аввалан таъбири биринҷро. мегӯяд агар инсон дар хоб биринҷ хоб бубинад, ба андозаи он моле бо ранҷ ба даст меорад. ва агар биринҷи пухта, яъне ҳамон оши палове ки ту мегӯӣ
бихӯрад, ҳоҷаташ бароварда мешавад ва хайр ва некӣ ба ӯ мерасад. ва агар бубинад биринҷ ҳамроҳ бо гӯшти пухта мехӯрад, беҳтар аст. ва агар бубинад биринҷ бо шир мехӯрад, таъбири он дар ниҳоят накӯӣ аст. ва агар бубинад биринҷ бо дуғ пухта мехӯрад, ба ғам ва андӯҳ дучор мешавад. ҳамин хел баён мекунам. агар даъватӣ шудем, ягон сценария дига дар хобтон бошад, онро хубтар баён намоед, иншоаллоҳ мо хубтар боз ҷавоб метавонем. бародари дигар дар хоб дидааст манораи баланд. чӣ таъбир дорад? манора дар хоб далел бар марде аст, ки мардумро ба роҳи рост даъват мекунад. агар бубинад манораи бинокар, коре анҷом медиҳад, ки гурӯҳе аз мусалмононро ҷамъ месозад ва муҷтамаъ медорад. агар бубинад манораро харобкар, ҷамъияти муслиминро мутафарриқ менамояд. ва баъзе мегӯянд далел он аст, ки муаззини он манора мемирад. агар нафаре хоб бубинад, ки соҳиби духтар шудааст дар хоб, хушҳолӣ насибаш мегардад. рафту мард хоб бубинад, ки соҳиби писар шудааст, ғаму андӯҳ насибаш мегардад. духтари хурсанду хушҳолро хоб дидан аз шодиву нушод дарак медиҳад. ва мегӯяд, як дӯстдоштаамро медидаам дар хоб ва аз аввали хоб бо ман аст ва дар охир меравад. ҳар нафаре ки марди шиносро дар хоб мебинад, дар бедорӣ ҳамон ҳодисае ки дида буд рух медиҳад. ва марди ношинос дар хоб нишонаи чӣ аст? яъне ҳамон одами ношиносро мебинед. ин буд таъбири хобҳое ки дар комментария ба мо ирсол шуд. сипосгузорам, ки чунин саволҳоро медиҳед. аввалан ман хоҳиш мекунам бародарон, хоҳарон ва касоне ки комментария мекунед, илтимос пурратар ҷавоб гардонед. саволи додаатонро пурратар бигирин офид. як менависем, як кӯтоҳакак ба ин таъбир намешавад. боқӣ сарбаланду пирӯз бошед. худованд нигаҳбонатон бод. худованд доиман ҳар як хобе ки мебинед бо як хубу хубтар мубаддалш гардонад. агар шумо бародарон хоби бад мебинед, дарав тибқи ҳадиси расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам гуфт, шумо 3 бор аъузу биллоҳи минашшайтони раҷим бигед ва ба тарафи чап чикор кунед? куф кунед. боқӣ сарбаланду